салом бинандагони азиз, сархати хабарҳоро дар охирин рӯзҳои соли 2022 аз студияи марказии радиои озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. дар чанд дақиқаи баъдӣ аз он хоҳем гуфт ки дар ноҳияи ҷайҳуни вилояти хатлон як ноболиғ аз тири калашников кушта шуд. дар тоҷикистон ба таҳқиқи доруе сар карданд ки дар ӯзбекистон боиси марги чандин тифл шуд ва беш аз 40 омӯзгори тоҷикро барои зӯроварӣ нисбати хонандаҳо муҷозот карданд. хабарҳои дигар ҳам дорем. дар тоҷикистон ба санҷиши доруе оғоз карданд ки истифодаи он дар ӯзбекистон боиси марги 18 кӯдак шудааст. як намояндаи вазорати тандурустии тоҷикистон ба хабаргузории расмии ховар гуфтааст маҳлул ва доруи док-1 макс дар ин кишвар низ ҳаст, вале мавриди заҳролудшавӣ ё марг аз он сабт нашудааст. як санҷиш нишон додааст ки дар ӯзбекистон 21 кӯдак баъди истеъмоли доруи мазкур дар беморхона бистарӣ шуда 18 тани онҳо ҷон бохтаанд. вазорати тандурустии ӯзбекистон гуфт ин дору заҳролуд буда маҳлули 95% он ҳангоми ворид шудан ба бадан боиси тағйирот дар ҷисми бемор хоҳад шуд. ҳоло фурӯши док-1 макс дар ин кишвар манъ шудааст. дар робита ба марги кӯдакон дар ӯзбекистон дар қирғизистон низ фурӯши доруи док-1 максро манъ кардаанд. ба иттилои хадамоти назорати давлатии фаъолияти тиббӣ ва ҳифзи иҷтимоии тоҷикистон фурӯши ин дору ки аз ҳиндустон ворид мешавад дар кишвар соли равон ба роҳ монда шуда буд. ҳоло масъулин ба таҳқиқи ин дору сар карданд. онҳо аз волидон хостанд ҳама гуна табу доруҳоро танҳо бо дорухати духтур ва аз дорухонаҳо харидорӣ кунанд. мақомот дар тоҷикистон дар ноҳияи ҷайҳуни хатлон марги як хонандаи синфи 9-ро тафтиш доранд ки шоми 26 декабр бо автомати калашников кушта шудааст. мақомот мегӯянд тири автомат ба чашми чапи ин хонандаи яке аз мактабҳои ҷамоати 5 ноҳияи ҷайҳун расидааст. бо гумони даст доштан дар ин куштор як ҷавони 18-сола ва 2 ноболиғи дигар боздошт шуданд. дар додситонии ноҳияи ҷайҳун ба радиои озодӣ гуфтанд ки ҳанӯз маълум нест автомати калашников аз куҷо пайдо шудааст ва қатли хонанда қасдан сурат гирифтааст ё як ҳодисаи тасодуфӣ аст. амаки навраси кушташуда мегӯяд садои тир баланд шуд ва вақте ба он макон рафтанд ҷасади беҷони ҷиянашро диданд ки дар паҳлӯяш автомати калашников гузошта шудааст. ӯ гуфт пайдо шудани автомати калашников барои онҳо муаммост, чун ҳеҷ аз наздиконаш шахси низомӣ набуданд. мақомоти додситонӣ гуфтанд ки тафтишот ҷараён дорад ва ҳанӯз маълум нашудааст ки ин автомат аз куҷо пайдо шудааст. тоҷикистон охири солҳои 90-уми асри гузашта халъи силоҳ эълон карда буд ва мақомот борҳо гуфтанд ки дигар дар дасти сокинон силоҳҳои ҷангӣ боқӣ намондааст. дар 5 соли ахир дар тоҷикистон беш аз 40 омӯзгорро барои латтукӯб ва зӯроварии кӯдакон ҷазо доданд. дар гузориши ҳукумат ба номи созмони милал ки моҳи ноябри имсол нашр шуд гуфта мешавад ки дар давоми солҳои 2018 то 2022 дар кишвар алайҳи 63 нафар бо иттиҳоми ҷабру шиканҷаи кӯдакону наврасон парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. аз ҷумла 41 омӯзгор ва 22 падару модар бар асоси моддаи 174 кодекси ҷиноӣ яъне иҷро накардани уҳдадорӣ оид ба таълиму тарбияи ноболиғон маҳкум шуданд. дар гузориши мақомоти тоҷик ба созмони милал омадааст ки дар 5 соли ахир кормандони ҳифзи ҳуқуқ 635 ҳолати монеъ шудан ба таҳсили фарзандонро ошкор кардаанд. мавридҳои латтукӯб ва зӯроварӣ нисбати кӯдакон дар тоҷикистон ҳар сари чанд расонаӣ мешавад. моҳи октябри имсол дар шабакаҳои иҷтимоӣ навори латтукӯби тифле аз сӯи падараш нашр шудаву баҳсҳои зиёдеро ба бор овард. мақомоти интизомӣ падари тифлро боздошту ҷарима карда буданд. масъулин рафтори чунин волидонро бемасъулиятӣ меноманд. дигарон паёмади мушкили иҷтимоӣ медонанд, аз ҷумла бекориву фақр. бинандаи азиз, ёдовар мешавем ки радиои озодӣ барномаҳои ҷолиби соли навӣ бо ширкати чеҳраҳои шинохтаву саршинос таҳия кардааст ки имрӯз як бахши аслии он тақдими шумо мешавад. ҳоло як пора аз ин барномаро мебинем. бигзор ки ба соли 2022 ҳазор раҳмат, бисёр соли хуб буд ва соли 2023 бигзор ки соли боз аз ина хубтар шавад. бигзор ки ватанамо гулгулшукуфон бошад, боз аз инам пештар равад, халқамо бою ба давлат бошад, саломат бошад ҳамеша.
میرویم با خبری دیگر. سپیده رشنو که 3 ماه پیش از مرگ مهسا امینی در اعتراض به حجاب اجباری بازداشت و شکنجه شده بود، به مدت 5 سال شرطاً از آزادی محروم شد. برادر او سامان رشنو روز سه‌شنبه در شبکه توییتر نوشته است که بر علاوه این مجازات شرطی، این خانم به نوشتن 110 صفحه پژوهش درباره ادب و وطن دوستی نیز محکوم گشت. این زن تابستان امسال بعد نشر نوارهای به حجابش حبس شد. در نوار زن تهدید میکند که نوار را به سلاح پاسداران انقلاب اسلامی میفرستد. چند هفته پس از نگرانی ها درباره سرنوشت ناروشنی رشنو، او در تلویزیون ایران ظاهر شد. به قول شاهدان در صورت او نشانه‌های ضربالت نمودار بود. سنت ازبکستان روز 27 دکبر طرح نوی قانون درباره محدودیت فروش و استعمال مشروبات و سیگار را قبول کرد. در صورت امضا شدن این قانون بعد از 3 ماه به اجرا خواهد درآمد. اما ترتیب نوی بسته‌بندی ها و نوشتجات محصولات تماکو بعد از 1 سال وارد عمل می شود. قانون فروش مشروبات و محصولات تماکو را به افراد زیر سن 21 منع می کند. حالا از قرب اسعار در تاجیکستان میگویم. روبل روسی امروز در کشور باز پایین‌تر شد. بانک ملی برای روز 29 دکبر قرب 1000 روبل روسی را 141 سومانی، 1 دلار آمریکایی را 10 سومانی و 20 درم و 1 یورو را 10 سومانی و 87 درم مقرر کرده است. قرب رسمی بانک ملی از قرب اسعار در بانک‌های تجارتی میتواند فرق کند. بیننده عزیز، تشکر برای همراهی در این برنامه. اخبار بیشتر را در صفحه‌های رادیوی آزادی پیدا و تماشا کنید. شما را ساعت 17 به وقت مسکو و ساعت 19 به وقت تاجیکستان در برنامه اخباری آزادی انتظاریم. تا دیدار.